صبح خیر دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال ما. انا میخه باری دوبایسکی گلوی نوینکا اومده. خواستم شما دا نشان دیم رنگای به هر بسیار انمی لایش بینه چه خوش رو اومده. سیاه و سرخش عجایب فصل میتوه. اینا 950 سومونن دونده. کسی اپتو میگیره. материалои қимат оптимуш аз 2 та уже ҳисоб мешавад. шумо метавонед ки аз 2 та зиёд гиред ва бо нархи арзонтар. хулас ино як дона гиред 950 сомонанд. бинед чӣ хел хушрӯ. ин аксия танҳо барои материалои қимат аст. материалое ки мисол на паплин ёки баъзан чизое ки ман нишон метиҳам дигар материалора ва ёки арзон бошанд ва ё 2 таш духтаро оптум ҳисоб намешавад. ва ё аз 5 та баъзан аз 10 та баъд оптум ҳисоб мешавад. ира бинед хеле хусручайнам 2 та аҷоиб. алай серишам фасон. ино то забори Дубай 950 сомонӣ. марҳамат, дер накунед, нависед, доставка дорем. ози ма барои шумо бо дигар хелошам нишон метиҳам. то охири видеоро бинед. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оз инам хел шарфҳои зимистона омада хушрӯанд. ина марҳамат, ин ҳами як тарафаш ҳам хел полни санг мебиёяд. чанд ранг дора. ин 100 сомон аст. оз ма шумода нишон метиҳам чӣ рангу ҳаст. шумо метавонед ки дида интихоб кунед. доставка дорем. ино канишай рангош ябор нишон тиҳам. беҳад фасонан. ҳозир бинеда қавсакан. дӯстони азиз, анаи дигар рангошанд. на 100 сомонӣ қавсакакои фасони бори новинка. бо иҷа рангои бежевию дигар хел рангошам буд. тамом шуда мебиёя рӯзои наздик. марҳамат, метавонед дархост кунед. доставка дорем. абин қавсаки хушрӯ барои зимистон.